салом дӯстони азиз, шумода кӯрпа ва кӯрпачаҳои арзон дар кора. Ин видео барои шумои дӯстони азиз. Ягон кӯрпа фурӯхтанӣ ҳастед? Ин номерода занг мезанед. Адрес мо шаҳри Душанбе, кӯнабозори Саховат Ганҷина. Лекин ин кӯрпа ҳамаш нав, ҳозир якта нархошни гап мезанад дӯстони азиз. Шумо бошин дӯстони азиз, барои меҳнатвони яктаи лайк монда тамошо кардан гиред. Марамат. Кӯрпачаи дорем 1600 туман. Сета 1600. Ина ёш боша 2500 туман ба доставка дуруни шаҳр. Ройгони доставкаш. Ина ёшам 1600. Ина кӯрпача боша 2600 туман. Якум сорто. Баъд бисёрош савол мета, килош чӣ хеле пахтош? 8 кило пахта, 8 кило пахта дорад. 1600 тумаша? О. 3 метрро не 8 кило пахта дорад. 1600 тумаша? О. Ва ёш ҳам ҳамун нарха. ҳам қадора. Аҳа, рафтим ёра гуфтен? Кӯрпа боша 250 туман дорем, 300 туман. 250. Не ёш 300 туман, ёш 250 сум. Не иш 1100 туман кӯрпача боша. 4 та комплект. Кӯрпача 4 та болиш. Ё куна ё нав? Ё ай даст овардаган, ёш нава. Не ёш боша 1600 туман доставкаш, не рия. Ё ам нава. Кӯрпача ҳамаш наве, просто кӯрпаи каму. Ё ай даст гирифтаган. Ина иш боша 4 кӯрпача 6 болиш дора 1600 туман. Иш 1500 туман 4 кӯрпача 4 болиш. Наван ё. Бисёр омада занг мезанад, мисол кӯрпаи истифода бурдаг нестем, просто ҳамхи вай кардагим, шумо мехарен мега? Мехарем. О, мехарем. Не кӯрпа боша карнай, дист гирифтага 120 мия, бо арзон меша. Не ёш 500 сум, ё карнай. Не ё комплекташ. Не ёш 400 сум. Бо ами ай даст боша мехарем кӯрпа. Сифати навтар боша бо мехарем. Не диван боша хеле диккаса мешава, хоб мекунам 800 сум. Не иш боша 600 сум. Иш ҳам хоб меояд, додама мешава. Не иш қатъи креслоша, иша 850 сум меша, 1850, 800 мешава. Вай намеброяд? Меброяд. О, ё ам хоб меояд, диккаса мешава, бо чиёш ҳастай креслош. Боша 800 сум. Не ё боша 400 сумия. Не креслои чия 400 сум найдумаш. Ина кӯрпачаи қолини боша 280, 7 килои пахта дора, 1400 сум ба доставкаш. Доставка дуруни шаҳр, ҳами бесумай Ройгон. Не хамилёна боша 8 килои пахта дора, 280 ина иш 3 1600 сумия. Иш 280, иш 3 дарозиш. Не. Дарозиш? Нархаш 1600 сум нархаш. Адрес мо бозори Ганҷина. Номерои телефон 55 237 87 87. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.